Ассалому алейкум, ака Исмоил. Ина саат саломат бачаҳо аз Санкт-Петербург омадан. Амирӯз 24 числа ин бачаҳо ҳама сухта мешнохтавестанд. Камакак дина таъсис додан ки границаҳо рыстанд. Ина шумо амира пеши мо рӯӣ карде. Ина амирӯз аз границаи Қазоқистон мо гаштем. Бачаҳо чӣ хел рафте омадӣ? Хиту гап занӣ. 100% рафтем омадем ина. Ина ака Исмоил раҳмат биге ки ҳамин мардак шуморо дилтӣ кард, рӯиту кард. ина бародари мо ака Исмоил ҷон кор боро хуба аввалам аз тарафа ина бачаҳо омадан ҳамааш раҳматат меган. Беҳтарин ака, беҳтарин 100% рафтем омадем. ина бачаҳо ҳамаш даволниянд. ина мо аз шаҳри Челябинсем, аз границаи Қазоқистон гаштем ҳозир ака. ина обратно омадаистем. Тренҷи хишрӯ як ним соат воре проверка мо кардан. ба ҷавоб доданд. Рафтем Қазоқистон гаштем омадем. Аюсын я напрсидан ки тоҷики шумо узбаки так задан печат. ҷавоб додан. Хай кам моро мешиносанд. аки гап дашиносам нест ака, агар ки биқапан меқапан, не ки тенҷи ихтидора шига. ӯ феке ки бачаҳо гурӯҳӣ кардан, намедонам дар кадом шаҳрай ӯ, дар кадом шаҳри Қазоқистон границачай мо намедонем. рӯз гаптари ҷоро якум бора мебинем. лекин ҷои мо худо рашгир соза. дурӯғ мегану мо бисёрош. мумкин ай соли карантин бошанд гуфтаистанд. лекин иншоалло раҳмон ҳама тенҷа.